Ассалому алейкум. Бародаро созен хубен ҳама каса. Бачаҳо имрӯз як кам тарак дар бораи бародарое ки постоянно як савола метиҳанд, фақат мепурсанд ки акай чӣ сар кунем визаро куҷо бигирем, куҷо абрашатса кунем, чӣ хели анкета пур кунем. Дар бораи гап мезанем камтар. Баъд дар бораи одамое ки дасти мошенникода ғалати дестиянд, бисёри баъд фреб хурдестиянд, бачаҳое ки бисёри баъд уже акай пула гузарондан, мошенникода фреб хурдан уже. Дар бораи воя кам тарак видеои майдак мекунем, гап мезанем. Ва телеграм канал ма дар ҳамин описании ҳамин видео мемонам, дуроен подписат кунем, дуроен унҷада ҳар рӯз пашти ма ҳамҷада гап мезанам, мақсад ягон гап хабарои нав шава, ягон роҳҳои осонаш пайдо шава, ягон вакансияи нав шава. Иншаалло ки ҳамҷа мегӯм мефаҳмонам тона чихе биёен бе ягон посредник, бе ягон саволо бисёр мешава ки ака чихе сар кунем кора, чихе анкета пур кунем, куҷо бирем, ай куҷо виза бигирем, чӣ кор кунем. Ма як кам тарак мефаҳмонам тона шуби шумо информатсия ҳамуқа бисёр дошта бошен, ҳамуқа камтар дар дасти мошеннико меғалтен, уже мешиносен ки мошенник кияй, чӣ хели шуморо фреб кадестай. нигоҳ кунем, виза чияй? Виза инами так кардан да визаи ту пайдо намешава, ё ки ягон кас да пул роӣ мекунӣ, ту да виза роӣ намекуна. Бародарҷоно, ира бовар кунем. Бисёри бачаҳо мада менависанд ки ма $500 гузарондум, $1000 гузарондум, визаи мара роӣ мекуна, ина ма да як коғаз роӣ кадаги амира кубин чияй? Медроӣ нигоҳ мекунӣ, як сертификати фалшиви дар бораи худаш гуфтагиай, дар бораи ҳамун фирмаву ҳамин хел чизо. Барои вай бачаҳо, шумо як кам тарак бояд представление дошта бошем ки виза худаш чияй, ай куҷо мегирем, ки чӣ кор бояд кард ки ҳамун визаро. Бачаҳо, якум аи сар мекунем ки Англия шуморо ба кори ягон склади Nike, склади Adidas ё ки ягон заводи шоколад шумода приглашение роӣ намекуна, шуморо уҷа трудоустроӣ намекуна, то што шумо дар Тоҷикистонем. бисёри бачаҳо мада менависанд ки ина мо ҳамин да $500 додем, ҳамин мора файро кадестай приглашение мекуна барои склади Nike ё ки ягон брендви ҳамхели складода мо ҳамҷа мерем кор мекунем. Бародаро, мора ҳозираш да ҳамин гражданинои Тоҷикистона, фақат Литва, Латвия, Эстония, Чехия, як айсар 10% Полша, ҳамин ҷоҳо мақсад приглашение роӣ кардан мо да виза додестиянд. шумо бовар накунем ки шуморо Англия файро мекунанд, $3,000-5,000 ойлик метиҳанд, шумо да барои билетли хурду хӯроктона метиҳанд, ҷои хобтона метиҳанд, $5,000-6,000 ойлик метиҳанд шумо да. Неста и хели кор. Куҷо да и хели кор ки ма бирам ҳозир ҳамин Европа бирам ҳамунҷа кор кунам. Заводи шоколад ойликаш $4-5,000, Германияда ё ки ягон кондитерский сех, ҷои хоб метем, хурду хӯрок метем, раҳплитона метем, карочи $4-5,000 ойлик. Илтимос, бовар накунем. Мардум, бовар накунем. мада мумкин я 50 кас ҳамхели сабшению ҳамхели чизо роӣ кардагиай ки мо представить кунем 50 кас агар $400 сӯхта боша ҳамин бародарои мо тоҷик, медонед чанд қа пул меша. фреб мекунанд тона бачаҳо, бовар накунен ёда. мо да фақат ҳозир ҳамин давлатҳои Прибалтика виза додестай, приглашение додестай ки мо бием кор. Так, Англияро бовар накунем вабше. Англия фақат сезонови кор дора. вақте ки сезонови кор хати рафтӣ, мумкин ҳамунҷа бо ягон роҳош боша ки дар ягон ҷои дига кор кунӣ. Не ки ҳозираш да чанд қаи ман медонам фақат сезонови кор дора, ай ҳаминҷа кори сезонӣ қати мерам бародаро, кор мекунанд бе ягон проблема. ира анкеташа дар ҳамин телеграм канали ман бидроен, анкеташа ман мепартом, ҳамун силкаша, ё ҳаста як бародаре ки анкеташа пур мекуна, тани шумо ҳамаша мекуна, ягон сумак, ягон 50 сомонай, 100 сомонай ҳақша метен, кортона буд мекуна. И ягон реклама нест, ягон чи нест, просто гуфтестам туна ки дасти мошенникода нағалтен $500-600 натена. хутон бутоне, хутон силкаш ҳастай пур мекуне, натонен, ҳамҷа як бародар ҳастай ҳам телеграм канали мада, ягон сум метенша, ягон 100 сомон зиёд наметенша. мисол, ягон сум метенша, кортона буд мекуна иншаалло. ана кози мефаҳмонам ки чӣ хел процесси кори шумо мерава ки шумо виза мегирем. бачаҳо гӯш кунед. вақте ки шумо да работодател ё ки ягон агент қати кор мекунед, ё ки ҳам прямои работодател қати кор мекунед, работодателя миёвен, қатиш гап мезанӣ, меги ма строителам, шкатуршик ё ки каменшик ё бетоншик, арматуршик, ҳамин чизоро мегиша ки ма
дар ҳамин соҳа специалистам мехоҳам дар компанияи шумо кор кунам. Та хорошо мега далши чи айти чи ҳуҷҷат требуд бояд бикна ҳамура ба тадател. Нигоҳ кунед, диплом дар соҳае ки ту кор мекунӣ ту бояд хондагӣ бошӣ. ПТУ да дипломои ҳам ПТУ мешаванд. Так справка ай ҷои кор то што ту стаж дорӣ, ту кор кардагӣ, ай любой строительни компания мешавад. Так загранпаспорт, нисудимост. Баъд ҳамин чизора ту бояд апостил кунӣ, через нотариус перевод заверият кунӣ, перевод кунӣ, заверият кунӣ. Баъд загранпаспорт, баъд ҷимайлтона мепурсанд, сурати 3/4 ё 3 мепурсанд, номрои. Вақте ки шумо ҳамин чизора ҳамаро ҷамъ карден, ҳуҷҷатое ки основной ҳамин ҳуҷҷатора мепурсанд, ҳуҷҷатора ҳамаро ҷамъ карден, иёро ҳамаша сканировать мекунен, качествои баланд қати сканировать мекунен, дар почтаи ва ё мепартоен ва ё мебинанд. Як бор мебинанд, ҳамаро тафтиш мекунанд, ҳама туғрия, ҳама 100%, тамом. Меган ждат ки мо приглашении шуморо трудоустроит мекунем шуморо, ҳуҷҷатое ки шумо бояд дар посолство биспорен, ҳамора роӣ мекунем шумода. Так бояд ки ҳамн ҳуҷҷат шуморо онлайн трудоустроит мекунанд. Шумо ҳамн ҳуҷҷатора ки роӣ кардан шумода дар ҳуҷҷатора ки шумо роӣ кардан дар почтатон, шумо ҳуҷҷатора мегирен, бо сканировать мекунен, мебрурен, светной сканер мекунен, светной принтер қати сканировать мекунен, мебрурен, ҳуҷҷатора мегирен. ин ҳуҷҷатои ҷамъкардагитон қати шумо записатся мекунен барои подачаи ҳамин ҳуҷҷатҳо, барои чӣ ки постоянно ҳуй неста ю визовый центр, чтобы любой вақт бирави ҳуҷҷатора биспорӣ, бигиранд туда виза бизанам, бихези биёӣ, тамом, бирави мақсади Европа. И хеле гап нестай бародаро. Онлайн ту чӣ пур мекунӣ, заявка пур мекунӣ, ном фамилията ҳамаша менависӣ, чӣ хеле виза даст спориданӣ, чӣ хеле кора, чӣ ҳамаша мепурсӣ, очират метиҳанд. ҳамун рӯзу соате ки шумо да очират додагиян, ҳамун рӯз соат бояд шумо бирен ҳамунҷа, хитон мерен. Консулский сбор 120-160 еврой, ҳар давлат ҳар хелай, барои виза дига хел пулай, барои ВНЖ дига хел пулай. Мисол меравен уҷа, пула меспорен, ҳуҷҷатора меспорен, ҳамаша тафтиш мекунанд, мебинанд, шуморо сурат мегиранд, опечатки палец меспорен, имзо мекунен ади ҳуҷҷатода. ҳама ин процедура ки гузашт, ҳамаро ки меспорен, тамом. Меган шумо як ҳолата мешава ки паспортои шуморо мегиранд, меган ки течени 1 моҳ ё ки 2 моҳ мо ответша метиҳем. Агар шумо да адобрит кардан визара, дар паспортон визара клем мекунанд. Ва ягон печат нест, вайра клем мекунанд дар паспортотон, ҳамун визара. Так ҳастай ҳолатое ки меган ки дар поштатон смс меоя, адобрит кардем, агар шумо меоен, паспорти оригиналтон қати меоен, паспортона метиҳен, мо визара клем мекунем, метиҳентона, обратно мехезем мерен. Бачаҳое ки ҳози ВНЖ да споридестиян, мақсад Литва, Латвия ВНЖ додестай, обично ҳамин далнабои Шкода додестиян, строитело да мехеш додестиян, ҳоли визаам додестай Литва. ВНЖ да паспорта намеспори ба фикрам, барои чӣ ки мо вақтои спорида бинем хеле гап набуд, паспорт намеспори, ҳамаи чира ки спориди, опечатки, сурат ҳамаро гирифти, тамом мери хона одих мекунӣ. баъди споридани ҳуҷҷатотон бародаро, ай 2 то 4 моҳа шумо ждат мекунед. ҳамин почтаотона туғрӣ бинависен ки барои чӣ ки ҳамин ҳисобе ки нотуғрӣ ҳам менависен, мумкин сообщение роӣ мекунанд ки шумо да адобрит кардагиен визара шумо намедонед. почтаотона хушрӯ туғрӣ менависен, 4 моҳ ждат мекунем бародаро. баъди споридантон дар визовый центр 3-4 моҳ ждат мекунем. адобрит кардан хитон меоен, ё ки ягон бародаре ки ҳамҷо рафтестай ҳамун визаша гирифтанӣ, давернус менависем вайда через нотариус, вай мерава айтани шумо ҳамун ВНЖра ё ки визара мегира. ба фикрам ВНЖра намеша, визара меша гирифта. барои ҳам бародаро, бовар накунем, процесси кор барои виза гирифтан ана михелай, дига хел шиданаш мумкин нест. ана михел мешава. бисёриётон мепурсен, ака кида пул битем виза бигирем? хеле киҳо машини кода меғалтан, ам бародарое ки дар Россиян, апа хӯарое ки дар Россиян, ҳамо бисёртар меғалтан дар машинико. ва ё чихе меган, ва ё меган ки ойлик 5-6 ҳазор доллар ё ки 2-3 ҳазор евро, ҷои хов ай мо, хурди хӯрок ай мо, ай фирма, мо билета мехарем, ҳамаи чи айшоти фирма карочи миёем кор мекунем. ида 100% бовар накунем, ягон работодател билети шуморо намехара. Так бо то што ва ё номи фирмара
намеган ё ки адресои худшонро намеган ё ки видеозвонок меги бия видеозвонок кунем ман хати шумо гап занам офистона нишон тиҳем и корора намекунам меган ки мумкин нестай мода видеозвонок кадан барои чӣ мумкин нестай видеозвонок кадан ин гапо дуруғай я бародар рӯз мада занг зада мега ака ман 100% визама мегирам ин амад я адрес додан ман дар Тоҷикистон мерам ай ҳамунҷа визама мегирам бародар мегум ин мошенника мега не ман мерам кредит мегирам мерам короче тамом ман 27 бояд бипарам брам ҳозир ҳам бародар гӯш кареса боша ман гуфтам ки майли хай хатчи гап задам биги не ки Тоҷикистон напарнара барои гапи вай шида нигоҳ кунем ки чӣ паҳто беинсофан ки и бародар гуфтесай ки ман кредит дорум ман мерам Тоҷикистон мақсад тайёрима бинам бихезам бипарам брам вай мега ҳо бизан бира Тоҷикистон тайёрита би я моҳдам биги мо билета мехарем бихе биё и гапо дуруғай охи бародарҷоно ҳозир бисёрит мегӯянд ки ягон гапи полезни гап зан ягон роҳҳоша гап зан и гапора мо чо мекунем барои чӣ ки бисёри комментариҳо дам хеле менависен ҳамин чизо якум очират шумо да ҳамин чизо дар курае ки мошенникода нағалтем бачо баъд дидем ки дроин ами телеграм канали ма кофтестам бовар кунем ма вақт ҷидо мекунам ма кор мекунам ма вақт ҷидо мекунам бо баъди кором ки ягон работодателя биёвум ҳамун телеграм каналымда эълон мекунем ки бачаҳо ами қати занг занен гап занен кадоме строителен ё ки разнорабочий ё склад дроен қати гап занен кор намегирад ма иншаалло ма ҳаракат кардастам бачаҳо дроен телеграм канали ма иншаалло ма работодателора меёвум ё ки агенте ки пли кам қати корҳои шуморо бидкуна ма проверка мекунам вайра ки действительно ами агент ҳаста ягон бачаҳоро овардагиай ёрдамаш расидагиай ё ки прямои работодателора ёфтум дар телеграм каналам мепартум шумо иншаалло ҳаракат мекунем бо мефаҳмонамтона ки чӣ ҳуҷҷат ҷамъ кунем чӣ кор кунем чӣ хел гап занем роҳҳоша мефаҳмонамтона роҳҳои бепулша роҳҳои платиша ҳамаша мефаҳмонамтона иншаалло дроен подписат кунем дар телеграм канали ма описаниеро бидроен ё ки ҷои комментарияда закрепит мекунам иншаалло дроен баъд видеода лайк монем ки видео тит шава дигар бародаро бинан дасти мошенникон бародаро кадоме ки мақсади омадан дора уже мақсад ки монди хита ки ман европа мерам аллакай уже корота сар ки дипломи строительный бигиай любой пту ё мери мехони я 6 моҳ ё ки мегири чӣ хеле мегири якиша худат медонӣ сварчикӣ омадани дипломи сварчикӣ биги и коро ҳастам ва и коро хати омада меша просто работодателя ёфтан дар кор ё ки кадоме шофири фура шиданем уже ждат накунем сразу бира бисмилло бугу сар ки правата биги стажи кори бояд 1 сол категория 1 стаж дошта боша паспортотон 3 сол срок дошта боша ё ки бисёри баъд Россия омада рафтагием печатҳои Россия дора алиш кунем паспортҳои нав бигирем ҳамин ҳуҷҷатҳо сами главниан обязательно ҳамин корора бикунем баъд далши пурсидан гирем дроем телеграми ман иншаалло фаҳмондан мегирим тона айқафои кор мешем